салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. гуфтем ки шаби 26 октябр дар фазои варзишии ҷаҳон ба қавле туй аст. яксу рақобатҳои гарми UFC 308 ва сӯи дигар бозии Эл Классико. аз миёни Макс Холлоуэй ва Илия Топурия, Ҳамзат Чимаев ва Роберт Уитакер, инчунин рақобатҳои Шара Магомедов, Магомед Анкалаев ва инчунин дар футболи миёни Реал Мадрид ва Барселона ки ғолиб меояд, метавонед тариқи промокоди 1x Фирдавс пешгӯӣ кунед ва маблағи калон ба даст оред. дар телеграм-канале ки ман дар комментария закрепит кардаам, даромада рӯи силкаи гузоштаи ман пахш кунед ва регистратсия намоед ки дар аввалин пардохт шумо имкони 8000 сомонӣ пул кор карданро пайдо мекунед. ин навбат шумо шонси калон доред. истифодааш баред. нишасти матбуотии пеш аз рақобатҳои UFC 308 дар маҷмӯаи пурҳашамати Иттиҳод Арена баргузор шуданд. Макс Холлоуэй бо Илия Топурия танишҳои лафзӣ доштанд ва Ҳамзат Чимаев бо Роберт Уитакер ба қавле бугу-бугу карданд. дар ин баробар чанде аз равзгарони шинохтаам ба қавле гапҳошон дар ин маросим гурехт. аммо аз ҳама чизи аҷибе ки дар ин нишаст ба миён омад, ин баромади як равзгари тоҷик бо номи Доробшоҳ Наботов буд. ин нафарро фикр мекунам мухлисони ММА-и тоҷик ба хубӣ мешиносанд. хулас Доробшоҳ аз минбари баланд аз раҳбари ташкилоти размии UFC хоҳиш кард то ӯро ба ширкати мазкур қабул кунанд. Я хочу биться в UFC. Дай мне этот шанс. Я готов устраивать шоу. Тебя не было на Contender Series. Они только что закончились. Где ты был? Босс, да, я готов. Дай мне шанс. Я готов. Неважно, UFC, Contender Series. дар дохили толор одамон ӯро дастгирӣ карданд ва Дана Уайт ҳам сину сол ва рекордҳои варзишиашро пурсиду ба саҳна даъват кард. албатта ки барои роҳ ёфтан ба UFC ки ташкилоти размии рақами 1 ҷаҳон аст, Доробшоҳ бо қадамҳои устувор ва шодикунон ба назди Дана рафт. ӯро барои суҳбат бо ташхисгарони UFC раҳнамоӣ карданд ва ҳангоми баромадан ӯ дасти Магомед Анкалаевро фишурду рафт. ҳоло ҳарчанд расман чизе барои идомаи суҳбати Доробшоҳ бо намояндаҳои UFC нест, аммо як расонаи хабарӣ бо номи TMZ Sports иттилоъ додааст ки Доробшоҳ расман рӯзи 14 декабр дар мусобиқаи Dana White Looking for a Fight дар мамлакати Корея иштирок мекунад ва дар сурати ғалаба имконияти шартномаи ӯ дар UFC баррасӣ мегардад. Приветствую всех, всем салам алейкум. Я Доробшоҳ Наботов, родом из Таджикистана, живу и тренируюсь в России. Сегодня я побывал на UFC 308, вопрос задал Дану, точнее я ему предложил себя, чтобы я готов подраться в UFC, у меня рекорд 9-0, готов подраться в UFC, Dana White Content, без разницы, куда они дадут мне шанс, я там выступлю. Этот вопрос ему понравился, он позвал меня к себе и отправил кому-то, я не знаю. Они взяли мой WhatsApp и сказали, готовься на контент Dana White, все мои данные взяли. И я надеюсь, мы выступим, друзья, болельщики, теперь поддержите меня в комментариях, там в соцсетях, как говорится, чтобы они мне дали шанс выступить. хулас барои нафаре ки аз дохили нишасти матбуотӣ ба саҳнаи асосӣ парвоз кард, боз ҳам парвозҳои баландро тамоно дорем. Тоҷикистон ба пеш. дар баробари рақобатҳои пурдаҳшати UFC ҳамчунин мухлисони варзиш ҳамон шаб бозии фаротар аз футболро интизор ҳастанд. Реал Мадрид ва Барселона ҳамеша барои мухлисони худ пурҳашаматтарин консерти футболиро ба намоиш мегузоштанд. акнун мушкилиҳои Барселона ки таи чанд соли охир домангирашон буд, оҳиста оҳиста паси сар мешавад ва барои Реал Мадрид воқеан ҳарифи арзанда мегарданд. дигар гуфтан мушкил аст ки Реал Барсаро мағлуб мекунад. ин дастаҳо дар умум чӣ чиҳое доранд ки якдигарро ба ҳам пайваст мекунад. онҳо дар хатти ҳамла ду бразилия доранд ки дар бозиҳои лигаи чемпионҳо хетрӣ карда буданд. дар чемпионати Испания ҳарду 5 голӣ доранд ва дар лигаи чемпионҳо Рафина 4 гол дорад ва Жуниор бошад 3 гол. дар умум дар ҳамаи мусобиқаҳо Винисиус Жуниор феълан 8 голу 7 партофти головар ва Рафина бошад 9 голу 8 партофти головар дорад. акнун аз рӯи омор кадомаш пурқувват? албатта ки Рафина, вале туби тиллоиро Винисиус Жуниор мегирад. дар мавриди ҳисоби бозӣ пешгӯиҳо ҳар хел аст. масалан Ривалдои бразилӣ гуфтааст ки ин навбат Барселона бо ҳисоби 2-1 ғалаба мекунад. Луиш Фигу бошад бар он назар аст ки Реал дар ин ҷо фақат ба он хотире фаворит дониста мешавад ки онҳо дар хонаи худ бозӣ мекунанд.
аз рӯи тарҳи бозӣ ва тактикаву техника феълан барселона аз реал ягон камӣ надорад. хулас андешаҳо дар ин рақобат баробар аст. хуласи калон реал мадрид фаворити асосӣ нест, чун барселона ба сифати лидери мусобиқаи чемпионати испания муқобили реал ба майдон мебарояд. аз ин рӯ бозӣ чӣ хел баргузор мегардад, шаби 26 октябр шоҳид мешавем. яке аз рақобатҳои хеле пурҳашамат дар лигаи аврупо ин бархурди фенербахшаи жозе мауриньо ва манчестер юнайтеди эрик тен ҳаг буд. аз рӯи омор ва ҳуҷумҳову услуби бозӣ гуфта метавонем ки рақобати ҳардуи дастаҳо баробар буд. дар ин дидор бруно фернандеш бо сабаби дисквалификатсия ба майдон набаромад ва эрик тен ҳаг мазрауиро ба хати нимҳимоя бурд ва ин сюрпризи ӯ мухлисони девҳои сурхро ҳайрон сохт. бозингарони фенербахша дар ин рақобат шонси зиёд доштанд, вале андре онана ки баъзан тӯбҳои оддиро ба даст гирифта наметавонад, пайҳам зарбаҳои хатарноки бозингарони фенербахшаро бартараф мекард. жозе мауриньо аз гол нашудан не, балки аз ҳунари онана ба ҳайрат афтода зери бинӣ лабханд мезад. дигар ҳамин қадар асабия шуд ки ҳар даму ҳар сония бо доварони майдон баҳсу хархаша мекард ва дар ниҳоят довар риштаҳои тори асабаш канда шуду аз ҷайби хеш корти сурх баровард ва жозеро ба курсиҳои минбари майдон гусел кард. хулас бозии дастаҳои эмю ва фенербахша бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт ва баъдан жозе мауриньо бо ҳамон ба истилоҳ стили худ дар пресс-конференсия ба саволҳо ҷавоб мегардонид. ӯ гуфтааст ки эмю дар бозӣ муқобили мо як имтиёз ба даст овард. ин балбахтӣ аст. онҳоро ғайри интизор онана наҷот дод. имрӯз дастаи мо хеле сахт бозӣ кард. ҳатто дарвозабони мо тамоман бекор буд, гуфтааст жозе мауриньо. дар ниҳоят роберто манчини аз курсии сармураббигии мунтахаби арабистони саудӣ барканор карда шуд. гап сар ин аст ки мутахассиси итолиёвӣ дар курсии сармураббигии мунтахаби арабистони саудӣ омори на он қадар хуб нишон дод ва дар 4 бозии охири бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон фақат як ғалаба ба даст овард ки ин раҳбарони ассотсиатсияи футболи арабистони саудиро қаноатманд накард. онҳо дар 4 бозӣ фақат мунтахаби чинро бо машаққат бо ҳисоби 2-1 шикаст доданд ва дар бозӣ муқобили индонезия бо ҳисоби 1-1 мусовӣ намуданд. ҳафтаи гузашта аз мунтахаби ҷопон шикаст хӯрданд ва билохира бо як дастаи аз рӯи сатҳ аз худашон заифтар мунтахаби баҳрайн мусовӣ намуданд ки ин натиҷа ба истеъфои манчини оварда расонид. аммо ваъдаи мардакӣ иҷро шуд. дар сурати ба истеъфо равон кардани манчини арабистони саудӣ маҷбур аст ба ӯ аз 25 то 30 миллион доллар ҷубронпулӣ пардохт намоянд. ҳоло дар ин маврид хабари расмӣ нест, вале онҳо ин маблағро пардохт хоҳанд кард. беҳтарин кор дар ҷаҳон. дар бозиҳо шикаст мехӯрӣ, вале қобчаи пулро болои китф мепартоӣ ва рост ба хона. дар бозии дастаҳои реал мадрид ва борусия дортмунд як таърихи аҷибе рух додааст. шояд аз ин хабар мухлисони футбол бохабар бошанд. як мухлис аз мексика ба хотири тамошои рақобати реал мадрид ба борусия дортмунд аз баҳри тӯи арӯсиаш гузаштааст. ӯ баъдан изҳор доштааст ки вақте ман чипта харидам намедонистам ки санаи баргузории ин рақобат ба рӯзи тӯи ман рост меомадааст. аммо ман онеро интихоб кардам ки дилхоҳ фанат дар ҷои ман мебуд ин корро мекард. ман ба масҷид занг задам ва маросими тӯиро қатъ кардам. ҳоло арӯзшавандаи ман бо ман гап намезанад, қаҳр кардааст. аммо ман ҳам дар навбати худ бахшиш пурсиданӣ нестам. агар маро дӯст дорад бармегардад, гуфтааст ҳамон мухлис. агар шумо мебудед чӣ кор мекардед? масалан ман як нафарро мешиносам дар натиҷаи кофтукоби зиёд ҳамагӣ 1 соат пеш аз тӯяш аз биллиард пайдояш карданд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.